дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дар шаҳри хуҷанд намоишгоҳи даҳуми байналмилалии савдо суғд 2024 баргузор мегардад. мулоқот бо директори генералии корхонаи муштараки Зарафшон. раёсати кор бо занон ва оилаи вилояти суғд барои дарёфти грантҳои раиси вилояти суғд озмун эълон менамояд. дар вилояти суғд фестивали вилоятии гулҳо доир мегардад. деҳаи ғӯйсар бо оби полизӣ таъмин мегардад. бозии дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва арабистони саудӣ мусовӣ анҷом ёфт. дастаи мунтахаби футзали тоҷикистон бо дастаҳои дигар давлатҳо бозӣ мекунад. санаҳои 17-19 июни соли равон дар муассисаи давлатии қасри варзиши шаҳри хуҷанд намоишгоҳи даҳуми байналмилалии савдо суғд 2024 гузаронида мешавад. иттилоъ медиҳад Амид Ховар бо истинод ба палатаи савдо ва саноати ҷумҳурии Тоҷикистон. намоишгоҳи даҳуми байналмилалии савдо суғд 2024 бо мақсади дастгирии савдои байналмилалӣ, баландбардоштани нерӯи содиротӣ, амалӣ намудани ҳамкории судманд бо давлатҳои хориҷии дуру наздик, ҷалби сармоя, воридсозии технологияи нав, густариши ҳамкорӣ байни давлатҳои минтақа ва созмонҳои байналмилалии молиявӣ соли даҳум аст ки дар вилояти суғд баргузор мегардад. дар назар аст ки дар ин ярмарка ширкату корхонаҳои истеҳсоли Тоҷикистон маҳсулоти гуногунашонро муаррифӣ карда барои дарёфти бозори нав бо шарикони рушд созишномаҳои ҳамкорӣ ба имзо расонанд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода директори генералии корхонаи муштараки Зарафшон Ҷан Яуминро ба ҳузур пазируфт. аснои суҳбат таъкид гардид ки корхонаи муштарак ба истихроҷ ва коркарди маъдани кӯҳӣ ва истеҳсоли маҳсулоти соҳа машғул буда дар он беш аз 2800 нафар кор мекунанд ва маоши баланд мегиранд. зимни таҳлили фаъолияти корхонаи муштарак роҳбари вилоят барои зиёд нақб ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот, афзун намудани содироти маҳсулот, иҷрои ӯҳдадориҳо дар бунёди иншооти иҷтимоӣ, боз ҳам беҳтар намудани шароити коргарон тавсияҳо дода шуд, аз ҷумла ташкили коргоҳи истеҳсоли маҳсулоти мисин дар назди корхона ба манфиати кор арзёбӣ гардид. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд. моҳи апрели соли ҷорӣ дар вилояти суғд таҳти унвони сайри гули лола фестивали вилоятии гулҳо гузаронида мешавад. даври вилоятии фестивали гулҳо таҳти унвони сайри гули лола бо мақсади таъмини иҷрои амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо мақсади густариши корҳои ободониву сабзакоркунӣ дар маҳал доир шуда фестивал дар шаҳраку деҳот, шаҳру ноҳияҳо ва вилоят ташкил мегардад. фестивали вилоятии гулҳо таҳти унвони сайри гули лола аз рӯи номинатсияҳои гулпарварии беҳтарин, гулгашт ва хиёбон, боғҳои фарҳангию фароғатӣ, деҳаи беҳтарин, маҳаллаи беҳтарин, деҳоти беҳтарин, шаҳраки беҳтарин, ноҳияи беҳтарин ва шаҳри беҳтарин баргузор гардида ба ғолибон аз 2000 то 7000 сомонӣ мукофотпулӣ супорида мешавад. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд. раёсати кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд ҷиҳати дар амал татбиқ намудани қарори раиси вилояти суғд дар бораи таъсис ва ҷудо намудани грантҳои раиси вилояти суғд ҷиҳати дастгирӣ ва рушди фаъолияти соҳибкории занони ҳунарманд ва иҷодкор барои солҳои 2021-2025 озмун эълон менамояд. грантҳои раиси вилоят ба сокинони вилояти суғд, занҳои ҳунарманд ва иҷодкор ки лоиҳаҳои таҳия намудаи онҳо ба ҳалли масоили занон ва таъмин намудани онҳо бо ҷойи корӣ тавассути рушди фаъолияти соҳибкорӣ ва ҳунармандӣ аз ҷумла бофандагӣ, дӯзандагӣ, армуғонсозӣ, кулолгарӣ, чӯбкорӣ, ресандагӣ, читгарӣ, рассомӣ, истеҳсолӣ ва дигар намуди ҳунарҳои мардумию дастӣ мусоидат менамояд ба андозае аз 5 то 10 000 сомонӣ ҷудо карда мешавад. иттилоъ медиҳад хадамоти матбуоти раиси вилояти суғд. 120 гектар заминҳои канори деҳаи ғӯйсари ҷамоати деҳотии Лоиқшералӣ бо оби полизӣ таъмин мешавад. бо ин мақсад дар пойгоҳи насосии дупола таҷҳизоти замонавии обкашӣ насб шуда, ҳоло хобониндани қубурҳо то ин мавзеъ идома дорад. иттилоъ дода шуд ки заминҳои ин мавзеъ дар километри 37 канали Марғедар ҷойгир буда солҳои охир аз норасои об амалан аз гардиши кишоварзӣ берун монданд. ҳоло ин заминҳо шудгор шуда боғу токзори нав бунёд мегардад. бо таъмини оби полизӣ ва бунёди боғу токзори нав инҷо садҳо нафар сокинони деҳа шуғл пайдо мекунанд.
бозии дастаҳои мунтахаби тоҷикистон ва арабистони саудӣ дар бозии чоруми даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи G мусовӣ анҷом ёфт, хабар медиҳад Амид Ховар. бозӣ дар варзишгоҳи марказии шаҳри Душанбе баргузор гардида бо ҳисоби 1-1 анҷом ёфт, хабар медиҳад Амид Ховар. дастаи мунтахаби футзали тоҷикистон дар қисми ниҳои ҷоми Осиё 2024 оид ба футзал, ки аз 17 то 28 апрели соли ҷорӣ дар Таиланд баргузор мегардад, бо дастаҳои Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ ва Ҷумҳурияи Қирғизистон бозӣ мекунад. пас аз анҷоми даври гурӯҳӣ ду дастаи беҳтарин аз ҳар гурӯҳ муборизаро барои медалҳо идома дода, ҷуфтҳои даври чорякниҳоиро ташкил медиҳанд. дар натиҷаи ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфтан дастаи мунтахаби тоҷикистон бо яке аз дастаҳои гурӯҳи Д, яъне Эрон, Кувайт, Баҳрайн ё Афғонистон бозӣ мекунад, хабар медиҳад Амид Ховар. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.